дуруд дӯстони азиз, мо дар арафаи истиқболи ҷашни парчами миллӣ қарор дорем. чӣ ки медонем, вардишгарон масъулияти бузурги парафшонии парчамро дар сатҳи мусобиқоти бонуфуз доранд. чанд рӯз пеш дар шаҳри Тошкенти Узбекистон 14 маротиба вардишгарони Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон парчами кишвари моро парафшон карданд ва бо шарофати онҳо 6 маротибаи дигар суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо дод. ва мо имрӯз пиромони ҳамин ифтихорофарӣ суҳбат мекунем ва меҳмони барномаи мо ҳастанд президенти Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Осиё ва ҳамзамон раиси Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон Даврон Ҷоразода. хуш омадед ба сидаи телевизиони варзиш. қаблан ин дастоварди бузургро мо барои шумо муборакбод мегӯем ва таъин гардидани шумо баъси президенти Федератсияи Осиёӣ ин ришта ҳам воқеан ифтихори тамоми мардуми тоҷик ҳам ба шумор меравад. хуб, вақте ки бубинед дар миёни 64 давлати ҷаҳон тими Тоҷикистон аз ҳисоби натиҷаи умумӣ дар мақоми дуюм қарор мегираду аз абардастаҳо, яъне аз Британияи Кабиру, Испанияву, Италияву, Фаронсаву Олмон пеш мегузарад. ин воқеан ифтихори бузург аст. ҳамин натиҷаи бузург, ҳамин дастоварди бисёр ҳам шоиста чӣ гуна ба даст омад? пеш аз ҳама ташаккури зиёд барои даъват. боиси ифтихор аст ки имрӯз дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз дастаҳои бақувваттарин ба ҳисоб меравад дар ҷаҳони ММА. Бале. ва бояд қайд намуд ки як 5-7 сол пеш дар мо дастаи мунтахаб надоштем. ман фикр мекунам ки натиҷаи имрӯзаи мо албатта ин пеш аз ҳама шароит аст. Бале. мо дар як давлати озод зиндагонӣ мекунем ва шароитҳое ки варзишгаро доранд албатта аз ягон чиз кам нестем. дар тӯли 4 сол мо тавонистем ба хазинаи федератсия зиёда аз 200 медал биёрем. омодагӣ ба чемпионати ҷаҳон бисёр сахт буд. натиҷаи имрӯза ин меҳнатҳои заҳматҳои бисёрсола аст. Бале. меҳнатҳои на танҳо варзишгарон аст, балки меҳнатҳои тамоми дастаи федератсия, аз ҷумла пеш аз ҳама мураббиён. мо мураббиёни беҳтарин дорем. дар штати мураббиёни федератсия зиёда аз 6 мураббӣ аст ки ҳамарӯза кор мекунанд ба бачаҳо. дуюм, доварон мо нақши муҳим доранд, нақши калон доранд, зеро донистани қоидаҳо ин яке аз бартарӣ аст. ва албатта як дастаи дигаи катменҳо ҳамроҳи мо кор мекунанд. мо дастаи беҳтарини катменҳоро дорем ки онҳо ҳамеша бо дастаанд, ҳамеша оиди саломатии варзишгаро огоҳ ҳастанд. инчунин бояд қайд кард ки мо духтур дорем, духтури бисёр бо таҷриба ва шабонарӯза. ӯ бо даста аст, чӣ бо дастаи наврасон, ҷавонон ё калонсолон ҷамъоҷамъ. ва албатта бояд қайд кард ки дигар кормандони масъули федератсия аз ҷумла директори иҷроиявӣ, самти байналмилалӣ, ҳуқуқшинос, дигар нафарҳои масъул дар ин муваффақият ҳами бузург доштанд. албатта ин як дастоварди дастаҷамона аст. Бале. дар маҷмӯъ кори пурсамари тиме ки шумо ташкил кардед, ҳамин сабаб шуд ки чунин дастоварди бузург ба даст омад. бубинед, вақте ки варзишгарони мо мақомҳои ифтихориро мегирифтанд ва дарҳол баъд аз оне ки онҳоро ғолиб эълон мекарданд, парчами кишварро дар даст ё пушти худ мегирифтанд, бисёрам бо ифтихор онро парафшон мекарданд. шумо ки шоҳиди ҳамин ҳолат будед, аз наздик ҳамин муҳитро дидед, ман мехостам дар бораи ҳамин парчамбардориву ҳамин эҳсосоте ки дар макони мусобиқа аст чизе бигӯед. бояд қайд кард ки чемпионати ҷаҳон дар Ташкент бисёр дар сатҳи олӣ гузашт ва шумораи тамошобинон зиёда аз рӯзое буд, зиёда аз 10 000 одам буд дар варзишгоҳ. ва шумо қайд кардед ки 14 маротиба
тасаввур кунед ки ҳар муҳорибае ки варзишгари мо ғолиб меомад ӯ дастбардор мешуд, яъне дастболо мешуд, яъне ба ҳисоби ман зиёда аз 100 маротиба парчами мо боло бардошт. бале ин бисёр мо дар умум аз ҷоби натиҷа гуфтем. Бале ва албатта ҳар маротибае ки тоҷикистон, намояндаи тоҷикистон ҳамчун ғолиб эълон мешуд, парчам мебардошт, як ҳиссиёте аст ки ҳиссиёти нотакрор аст. хусусан вақте нафар ё варзишгар ё мураббӣ дар кору фаъолияти федератсия саҳм дорад, ман фикр мекунам ки бо ин ҳиссиётҳо дубора мешавад. ва дар навораам омадааст як ҷои нишасти мухлисон пур шуда буд рӯзои финалӣ, рӯзои муҳорибаҳои ниҳоӣ ва бисёри онҳо парчам доштанд дар даст. ва албатта ҳангоми ғолиб омадани варзишгари мо онҳо парчамҳоро баланд бардошта ҳама каса суруди миллиро мехонданд. албатта ин як лаҳзае ҳаст ки меҳнатҳои бисёр рӯза, бисёр моҳа, бисёр солат ҳамин як лаҳза мепӯшонад. хуб аст. албатта ман фикр мекунам ки ҳатто дар тамринҳои федератсияи шумо пеш аз сафарбар шудан ба мусобиқаҳо ҳамин эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ гумон мекунам ба варзишгаро то ҷои даркорӣ фаҳмонида мешавад, чунки бисёр ҳам як эҳсосоти баланд доранд. вақте ки ғолибиятро ба даст меоранд, воқеан ҳам аввалин коре ки онҳо анҷом медиҳанд ин дарҳол парчамро парафшон мекунанд. яъне ҳамин меҳнат, талош, заҳматҳо ба хотири танҳо парафшон кардани парчам буд. бисёр хуб аст. як чизро равшанӣ андозед ки ин ҷои пӯшидаш нест. воқеан ҳам ҷои пӯшидаш нест. ҳастанд федератсияҳое ки 5-10 солу 20 сол фаъолият доранд, аммо ҳамун роҳҳои муваффақ шуданро то кунун пайдо намекунанд. ин албатта дар фаъолияти варзишие ки имрӯз ҳаст ба чашм мерасад. яъне дар муддати 4-5 сол муваффақ шудану дар қатори беҳтарин дастаҳои ҷаҳон шомил шуданд. чӣ аст ин сабабаш? сабабаш зиёд аст. ҳеҷ аз ҳама боварӣ комил доштанд ки мо метавонем. аз ҳама муҳим мо аз ягон давлат ё варзишгар ё мураббӣ кам нестем. дуюмаш ин албатта имкониятҳо ҳаст. вале имрӯз баъзе федератсияҳо фаъол на он қадар фаъол ҳастанд аз ҳисоби шояд имконият бошад, вале дар ҷустуҷӯи имкониятҳо нестанд. мақсад ҳамин буд. вақте мо якум солҳо моро ягон кас намедонист, мо танҳо ба умеди қувваи худ будем. имрӯз бошад мо аллакай дар федератсия чанд сарпарасти расмӣ дорем ва рӯз то рӯз нигоҳи сарпарастҳо беҳтар шуда истодааст ва контрактҳои солонаи мо мекунем бо сарпарастҳо, шароиташ беҳтар шуда истодаанд ва таваҷҷӯҳ аз дигар ширкатҳои ватанӣ низ зиёд шуда истодааст. ин шаҳодати онро медиҳад ки мардуми мо ба варзиш шавқ дорад, завқ дорад. ин ба фикри ман як нигоҳи бисёртар соҳибкорӣ лозим аст ки федератсияро бо нигоҳи бизнес дида то як нуқтаи муайянро бурда расондан. федератсия ташкилоти ҷамъиятӣ аст, худ маблағгузори худ аст. вақте ки мо роҳҳои ҳаллро пайдо накунем, вақте ки мо нақшаҳои дурустро мушаххас накунем, мо ҳеҷ вақт ба сӯи пеш қадам намегузорем. он суханҳое ки шумо гӯштед воқеан ҳам тавонистанд ки федератсияро дар як сатҳи хеле олӣ бароранд. хуб, акнун дар маҷмӯъ бинандаи азиз, бори дигар мегӯем ки дар ин мусобиқоти бонуфуз варзишгарони тоҷик 6 медали тилло, 3 нуқра ва 5 биринҷиро ба даст оварданд ва аз ҳисоби натиҷаи умумӣ баъд аз кишвари Узбекистон дар мақоми дуюм қарор гирифтанд. тафовут агар аз ҷиҳати танҳо медали тилло бигирем, Узбекистон 7 медали тилло дошт, тими мо 6 медали тилло. як қадами дигар мондавад барои ҳадди ақал баробар шудани нишонҳои тилло. чӣ нарасид ба варзишгарони мо, чун раванди қувозмоиҳоро пурра шумо тамошо мекардед? чӣ камбудие шояд дар ин ҷо буд? ба фикри шахсӣ ман ҳама чиз расид. мо муқоиса кардем, соли 2022 мо чемпионати Осиёро дар шаҳри Душанбе баргузор кардем ва он ҷо сазовори ҷои аввал гаштем. 9 медали тилло ба даст овардем
албатта мизбон будан як масъулияти калон аст ва онҷо мо низ дастаи калон, дастаи мунтахаби мо калонтарин буд. Дар Ташкент низ дастаи мунтахаби ҷумҳурии Ӯзбекистон аз дастаи мо 2 маротиба зиёд буд, калонтар буд ва бояд қайд кард ки аз 7 тилло бонувон сазовор шуданд. Дастаи мо бошад соли гузашта, соли 2023 дар чемпионати ҷаҳон хуб баромад кард ва сазовори 6 медали тилло шуд. Имсол низ мо 6 медали тилло гирифтем ва натиҷаи худро такрор кардем, аммо имсол шумораи иштирокчиён, варзишгарон ва шумораи давлатҳо ва худи омодагии варзишгарон хеле беҳтар буд. Барои ман фикр мекунам ки як варзишгари мо барои мисол 2 карата чемпиони ҷаҳон шуд, яъне ӯ чемпионии худро ҳимоя кард. Дигар бачаҳое ки сазовори медаль шуда буданд соли гузашта ҷои аввалро гирифтанд. Ман фикр мекунам ки дар кори мо пешравӣ ҳаст. Албатта хатогии зиёд ҷой дорад. Мо аз болои худ кор мекунем, вале натиҷаи умумӣ ба мо хеле писанд аст ва мо фикр мекунам ки мо аз ин натиҷа фахр карда метавонем. қонеъ ҳастем. Албатта. бошад. хуб, вақте ки дар ин муддати кӯтоҳ дар сатҳи ҷаҳон мавқеи бисёрам шоисаро пайдо кардед, маълум аст ки федератсияҳои кишварҳои дигар нигоҳи худро, назари худро шояд дар мусобиқаҳое ки шумо меравед баён мекунанд дар мавриди тими мо. ҳаст ҳамин гуна ҳолатҳо? Тими Тоҷикистон хеле ман дар аввал қайд кардам, яке аз тими сахттарин ба ҳисоб меравад имрӯз, вале 4 сол пеш вақте мо якум маротиба дар мусобиқаи байналмилалӣ ҷоми ҷаҳон буд иштирок мекардем, баъзе давлатҳо бисёр хурсандӣ мекарданд ки дар бо муҳориба бо варзишгарои тоҷик доранд. Яъне гумон мекарданд тими заиф аст. Бале, аллакай пеш аз муҳориба онҳо фикр мекарданд, онҳо худро ғолиб меҳисобиданд. Имрӯз бошад мо мебинем, суҳбат мекунем, рақобат байни варзишгарон аст, аммо аъзоёни федератсия бо ҳамдигар зич ҳамсуҳбат мешаванд, ҳамкорӣ мекунанд ва мо дар ҳамин гуфтушунидҳо доим мешунавем ки бисёр дастаҳо бисёр таваҷҷӯҳ мекунанд ба дастаи мо, ба машқу тамринҳои мо, ба омодагии мо, ба омодагии рӯҳии мо ва бояд қайд кард ки аллакай мо дар Тоҷикистон дар толори варзишии таҷмаф, яъне федератсия, як қатор варзишгароро барои машқу тамрини якҷоя аз чанд давлат қабул карда истодаем. Яъне ин шаҳодати онро медиҳад ки варзишгарон аз ё мураббиён ё роҳбарияти федератсияи дигар давлатҳо боварӣ доранд ки варзишгарони онҳо дар Тоҷикистон хубтар омода шуда метавонанд ба мусобиқаҳо. яъне метавонем бигем ки ин аз касбияти баланди мураббиёни худӣ, яъне мураббиёни дохилӣ шаҳодат медиҳад. Албатта. Мураббиён, касбияти мураббиён аз натиҷаи варзишгар баҳо дода мешавад. Ва шумо бибинед ки дар тӯли 4 сол аллакай зиёда аз 200 медаль дастаи мо ба даст овард ва албатта ин шаҳодати касбият аст. бале. хуб, бинандаи азиз, биед акнун мо таваҷҷӯҳ мекунем ба нафароне ки нишони тиллоро дар миёни калонсолон ба даст оварданд. Инҳо Ёқубҷон Сафаров, Масъуд Одинаев ва Қосим Сардоров ҳастанд. хуб, акнун ҳамин музаффарият, ҳамин бартарие ки ин се нафар доштанд дар ҷараёни рақобатҳо, чун аз ҷиҳати техникӣ аст, аз ҷиҳати тактикӣ аст, иҷрои хуби зарбаҳо аст, бартарии ҳаминҳо аз рақибон дар чӣ буд? Ман фикр мекунам пеш аз ҳама дар омодагии варзишгарон. Онҳо рӯҳан омода буданд ки чемпиони ҷаҳон мешаванд. Бисёр муҳим аст. Бале. Вақте варзишгар боварӣ надорад ки ӯ чемпиони ҷаҳон шуда метавонад ё бо ягон варзишгари номӣ рақобат мекунаду аз худаш боварӣ надорад, бисёр мушкил аст чемпион шудан. Варзишгароне ки шумо номбар кардед, онҳо 100% омода буданд чемпиони ҷаҳон шаванд. Зиёда аз ин, яке аз варзишгароне ки шумо номбар кардед, Сардоров Қосим, ӯ аллакай чемпиони ҷаҳон буд
ва бояд Унвони чемпиониро боз ҳимоя унвони кард. чемпиониро бояд ҳимоя мекард ва кард. Беҳтарин буд. Дигар варзишгарон, дигар паҳлӯи масъала ин таҷриба аст. Варзишгароне ки шумо номбар кардед, аллакай ҷамъ шояд зиёда аз 5-6 мусобиқаҳои байналмилалиро паси сар карданд ва аллакай таҷрибаи кофӣ доранд, ки дар арсаи байналмилалӣ дар чемпионати ҷаҳон 5 рӯз пайдарҳам баромад кунанду дар ҳар мусобиқа ғолиб биёнд, дар ҳар як муҳориба бо ғолиб биёнд. Ин аст ба фикри ман. муваффақияти бачаҳо. خب شما در این حالت در مورد از جهت روانی آماده بودن بچه‌ها هم حرف زدید. ما امروز واقعا هم در ورزش کشور از جهت روانشناس یعنی پسیکولوژی ورزشی ما مشکلی داریم. بچه‌ها از جهت روحی مثلا هست نفر علایده که آماده کنند بچه‌ها رو یا خودی مربیان همین رسالت رو دارن؟ متخصص ما در جستجوی متخصص соҳавӣ ҳастем. بسیار камчин аст ин мутахассисҳо, вале ҳар як аъзои федератсия ин вазифаро қисман ба дӯш гирифтагӣ аст ва ҳар як таимо ҳатто худи роҳбари федератсия ё директори иҷроиявӣ пеш аз ҳар як муҳориба мо суханҳои лозимаро, гапҳои лозимаро ба варзишгар мерасонем ва як суҳбати хуб мегузаронем, ки варзишгар 100% омода бошад. вале қайд кардам ба маврид аст, ки аз 33 нафар мумкин 5-6 нафари мо танҳо аз ҳисоби нобоварӣ аз худ ё омода набудан аз ҷиҳати рӯҳӣ бой доданд муҳорибаҳошонро. омодагии онҳо бисёр хуб буд, вале он ҳунаре ки доранд нишон дода натонистанд, вақт тамом шуд, онҳо бой доданд. ин мушкилӣ ҳам ҳаст. یعنی با فکر شما بودن نقشه‌ای که عملی نشدن؟ البته یکم روزی مسابقه، روزی اول مسابقه 5 روز پیهم میرود. یکم روزی مسابقه چمپیونات جهان ما در برابر غالبان خود 10 ورزشگر رو از دست دادیم، یعنی 10 ورزشگر بای دادن و این یک برای ما یک غیر انتظار بود، یک نتیجه غیر نقشه‌ای بود. بسیار غمگین شدیم، کارهای لوگی بسیار کردیم و شکرانه که از روز دوم الکی کمتر بر بچه‌ها صفتی برآمدشون خوبتر شد. خب در میان جوانان سیالی کمالوف در وزن 52 از 2 کیلوگرم، برکت‌الله اسداللهیف 56 از 7 و ابراهیم رحیمزاده در وزن 70 از 3 کیلوگرم توانستند که با خزینه دستاوردهای ورزش ما نشانهای طلا رو بیارند و همزمان اینجا ابراهیم رحیمزاده بهترین ورزشکار سال اعلان شد که اینم من فکر میکنم این موفقیت تمام تیم شما است، موفقیت البته که ورزشکاران تاجیک است. خب در ببینید وقتی که ورزشکار بهترین در تمام سال انتخاب میشود و البته یک برتری دارد، یک خصوصیتی دارد که از جهت آوازدهی او بهترین میشود. در مورد کسبیت ابراهیم من میخواستم فکر خود رو بیان کنید. باید قید کرد که دو ورزشکار از نامبر شده و سال 2024 هم چمپیون آسیا شدند، هم چمپیون جهان. سیالی کمالوف و ابراهیم رحیمزاده. باید قید کرد که ابراهیم بسیار در سطح خوب در چمپیونات آسیا و چمپیونات جهان برآمد کرد. از حسابی که تکورسیش نمود تکواندو و کیک باکسینگ می باشد، توجه مخلصان تمام فدراسیای جهانی با محاربای و مدیا گروپای فدراسیای جهانی با ابراهیم زیادتر است. از لحظه آمدنش تا سزاوار جای اول گشتنش توجه فقط زیاد بود. بعضی ورزشگران از توجه زیاد آنها برعکس خود را گم میکنند. ابراهیم باشد نه، او بسیار در رقابت‌های سخت داشت و چند رقابت رو پیش از مهلت به انجام رساند و امسال ما خوشبختانه سزاوار 2 مکافات شدیم. دویمش این داور بهترین سال علیشیر کریموف، یکی از
доварони сатҳи байналмилалии федератсия ки тавонист дар сатҳи ҷаҳонӣ ҳунари худро нишон диҳад ва аз ҷониби сардовари мусобиқа ва ҳамзамон довари доимии UFC баҳогузорӣ шуд ва читавре мебинед ӯ сазовори як ҷоизаи махсус ҷоиза шуд. бале. Хуб, ман мехостам чанд ҷумла дар мавриди интихоб гардидани шумо ба ҳайси президенти Федератсияи Осиёӣ ин ришта суҳбат кунем. ин чӣ гуна иттифоқ афтод? соли 2022 дар шаҳри Душанбе дар ҳафти баргузории чемпионати Осиё Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи Осиё ба қайд гирифта шуд дар Тоҷикистон ва роҳбарияти муваққатии ин федератсия аз ҷониби президенти Федератсияи ҷаҳонӣ таъин шуд ва он кас намояндаи шоигарии Баҳрейн буданд. 2 сол фаъолият карданд. Имсол бошад якум интихобот буд. Ман дар ҳайси витсе-президент, яъне муовини ноиби раис фаъолият мекардам ва имсол номзадии худро ба ҳайси президентӣ пешниҳод кардам ва хушбахтона якдилона аъзоёни федератсия овоз доданд ва хушбахтона ман ба ҳайси раиси федератсияи президенти Федератсияи Осиё интихоб шудам ва мо ба 4 сол интихоб шудем ва дар 4 соли меомад мо бисёр масъалаҳои сахт дорем ва нақшаҳои мушаххас. аз дигар тараф як масъулияти калон аст, масъулияти бузург аст. барои дар хориҷ бисёр вақт аз тараф вақте ки баҳогузорӣ мекунанд бисёр кас ному насаби маро шахсан намедонанд, Тоҷикистон мегӯянд. ва баҳогузорӣ инчунин ҳамчун намоянда аз Тоҷикистон дода мешавад ва ин масъулиятро ба дӯш гирифтем. Ман фикр мекунам ки мо як дастаи хуб дорем. ҳаракат мекунем ки дар устуворгардии ҳамин намуди варзиш, дар рушди ҳамин намуди варзиш дар континент, дар давлатҳои Осиё як саҳм мегузорем ва оянда ҳаракат мекунем ки бо номи ММА-ро дар арсаи байналмилалӣ бардорем. Ташаккур. Дар ин масъулияти бисёрам бузург мо ба шумо албатта барор таманнун мекунем. Воқеан мо дар оғоз гуфтем ки ба ҷуз варзишгарон ҳар нафаре ки дар сатҳи ҷаҳонӣ, ҳар фарзанди тоҷике ки дар сатҳи ҷаҳонӣ як мавқеият дорад, ин албатта шинохти миллат аст. Хуб, акнун мусобиқоти сатҳи бонуфуз барои варзишгарони мо нуқта гузошта шуд ё мо то охири сол дорем мусобиқоте ки бояд ширкат кунем? мо як мусобиқаи навбатӣ дорем моҳи декабр, чемпионати Осиё байни наврасон аз синни 12 то 17 сола дар шоигарии Баҳрейн баргузор хоҳад гардид ва мо ният дорем як дастаи хуб бурда иштирок кунем. роҳе ки мо интихоб кардем, мо бояд давом диҳем ва солҳои наздик шароите ки мо барои варзишгарон пешниҳод карда истодем, он шароит бояд беҳтару хубтар шавад ва ҳавасмандгардонӣ аз ҷониби федератсия ин як меҳрубоние аст ки варзишгар тавонад варзишро вақте то як мартабаи хуб омад, мисли чемпионҳои ҷаҳони имрӯзаи мо, варзишро ҳамчун як касбият донад ва идома диҳад. Вақте ӯ фикр мекунад ки ман пага бояд равам кор кунам, фаъолият кунам, зиндагима пеш барам, на фақат ӯ муваффақ шуда метавонад, бале ана оянда мо фикр дорем ки шояд таваҷҷӯҳи худро барои кӯмак ба дастгирии варзишгарони доимӣ ки аллакай дар як сатҳ қарор доранд зиёдтар кунем, ки мисоли шояд стипендия бошад ки оянда варзишгарон каме ҳам бошад боварӣ донанд ки барои роҳпулӣ, барои хӯрока ва дигар чизҳои зарурӣ
онҳо маблағ доранд ва таваҷҷӯҳи онҳо барои варзиш аст. бисёр чизи муҳим аст ки варзишгари хуб, варзишгари касбӣ як вақти муайян дорад ки худро нишон диҳад. агар ҳамон вақт гузашт аз 18 то 25 солҳои тиллоӣ ба ҳисоб меравад ба фикри шахсии ман ва ҳамин вақт ӯ метавонад як бо суръати баланд рушд ёбад, таҷриба гирад, рушд ёбад, натиҷаи хуб диҳад. пас аллакай душвортар аст. ҳастанд ҳолатҳое ки дар 30 аз 30 зиёд натиҷа медиҳанд варзишгарон вале душвортар аст. барои ҳамон таваҷҷӯҳи мо ҳозир ба насли наврас ва наврасон ки аз 17 мегузаранд ба 18, аз 18 аллакай ҷавон ба ҳисоб мераванд ва баромад мекунанд дар чемпионатҳои гуногун, мо ҳаракат мекунем ки аллакай то синни 22-23 сола онҳо як агар роҳи варзиши касбиро интихоб кунанд, аллакай барвақттар омода шаванд ва таҷрибаи зиёдтар гиранд. буд ягон савол, ягон фикре ки шояд мо пешниҳод накардем, шояд аз хотирамон баромад. як нуқтаи муҳим аст, инро мо бояд қайд кунем ки имрӯз намуди варзиши муҳорибаҳои омехта аз муҳорибаҳои касбӣ бисёр фарқ мекунад. бисёр мухлисо ҳамин чизро дарк намекунанд. мехостам аз фурсати муносиб истифода карда ҳаминро як каме шарҳ диҳам. намуди варзиши муҳорибаҳои омехта ҳамчун намуди варзиш зиёда аз 70 давлати дунё эътироф гардидааст ва қоидаҳои худро дорад. ва бубинед ки дар синни соли наврасон аз 12 то 18 сола қоидаҳо мегӯянд ки зарба задан ба сар тамоман мумкин нест, на ба по, на ба даст. ин чизи бисёр муҳим аст ва барои намуди олимпик гардидани ҳамин намуди варзиш ин яке аз талаботҳо аст. маҳдудиятҳо хеле зиёд аст, усулҳои хеле зиёд мумкин нест, маҳдуданд. бо оринҷ задан, бо зарба задан, бо зону зарба задан тамоман мумкин нест, пушти сар, пушт, дигар. ва дар муқоиса бо лигаҳои касбӣ ин тамоман дигар чиз аст. ва вақти мухлиси оддӣ мебинад чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, чемпионати ҷаҳон бошад, Осиё бошад, бо UFC ва Беллатору дигар лигаҳо муқоиса мекунад, ин кор нодуруст аст. боз бояд қайд кард ки имрӯз намуди варзиши муҳорибаҳои омехта аз ҷониби мақоми ваколатдор пурра ба танзим дароварда шудааст ва назорат аз болои ин ҳаст. барои баргузорӣ намудани ин ё он мусобиқа сатҳи ҷумҳуриявӣ бошад ё шаҳрӣ, як аввал бояд мо ба тақвими ягона онро ворид кунем, пас бояд иҷозат гирем, дигар мақомотҳои ваколатдорро огоҳ созем ва дигар. вале ҳастанд ҳолатҳое ки баъзе шахсҳо ё ташкилотҳо ба номи муҳорибаҳои омехта мусобиқа мегузаронанд. албатта ин ба шаъну шарафу обрӯи федератсияи мо зарар меорад ва мехостам ки ҳамин чизро низ мухлисон, тамошобинон фарқ кунанд. он вақте ки мақоми ваколатдор ҳаст, иштирок мекунад, назорат мекунад, бидонед ки мусобиқа қонунӣ аст, расмӣ аст ва мо метавонед фарзандони худро ё шогирдони худро сафарбар кунед. вале ҳуҷҷатҳо нодуруст бошад, ба фикри ман хуб нест. саломат бошед. дар маҷмӯъ дӯстони азиз, то ҷое ки мо иттилоъ пайдо кардем, танҳо дар соли ҷорӣ варзишгарони санъати муҳорибаи омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон аз мусобиқоти сатҳи бонуфуз 59 медал ба даст оварданд ки ин албатта барои муаррифии кишвар дар асаи ҷаҳон нақши муассир мегузорад. як бори дигар изҳори сипос мекунем аз Даврон Ҷуразода, президенти Федератсияи санъати муҳорибаи омехтаи ғайрикасбии Осиё ва ҳамзамон раиси Федератсияи санъати муҳорибаи омехтаи Тоҷикистон ки имрӯз бо мо ҳамсӯҳбат шуданд ва тавонистем ки то ҷое дар мавриди натиҷаҳои чемпионати ҷаҳон дар Тошкент ва умуман пиромони санъати муҳорибаи омехта дар Тоҷикистон суҳбат кунем. ташаккури зиёд ва ҳамаи ҳамватанони азизро ба истиқболи рӯзи парчами миллӣ
муборакбод мегӯем. Бо умеди парафшонии парчами Тоҷикистон дар мусобиқоти сатҳи бонуфуз инҷо барномаи худро ба поён мерасонем.